бекорӣ яке аз мушкилоти умдаи ҷомеаи имрӯзаи мо маҳсуб мешавад. аксари мардони тоҷик маҷбуранд барои таъмини оилаи худ ба муҳоҷирати меҳнатӣ раҳсипор шаванд. дигар ин ки на ҳамаи оилаҳо барои таълим додани ҳар як кӯдаки хонавода имконияти молӣ доранд. лоиҳаи «Ман метавонам» барои дастгирии шахсони дорои маъюбият ба оилаҳои камбизоат равона шуда, бо мақсади муаррифӣ намудани арзиши кори ин ашхос амалӣ шудааст. 20 нафар бонувони шаҳри Кӯлоб дар курсҳои қаннодӣ ва тренингҳо оид ба малакаҳои тиҷоратӣ иштирок карданд, ки ин барояшон имкони дар амал татбиқ намудани донишҳои худро дода, барои даромади иловагӣ ва мустақилияти молиявӣ ба даст овардан кӯмак мекунад. яке аз мушкилотҳое ки шахсони имконияти маҳдуд доранд, ин надонистани ҳуқуқҳои худ, набудани касбомӯзӣ ва инчунин набудани ҷойҳои корӣ аст, ки ин шахсони имконияти маҳдуддор дар амин самт ба мушкилиҳо дучор мешаванд. ин курсҳо ба мо ҳамаи чиза нишон медиҳад, ки мо аз ин дузандагиро ёд гирифтагем, пазандагиро ёд гирифтагем. бо ин муаллимаҳо ба мо ҳамаи ин хӯрокҳои миллиро нишон медиҳанд. мо вақти холигиро беҳуда сарф намекунем, мием дар ин ташкилот ҳамаи хӯрокҳои миллиро ёд мегирем. ин ба мо лозим аст, ки мо мисол ягон корхонаи ҳела шаваду мо дар ҳамонҷо кор кунему, зиндагии худро пеш барем, ягон печени пазем ё ки ягон торт пазем, онҷо ба савдо барорем барои ояндаи худмон, барои зиндагии пеш бурдан. агар ягон корхона эълан нашуд, ягон мо натонем ягон ҷо кор карда, мо амин хӯрокҳоро дар хона маҷбур ҳастем ки тайёр кунему, ба ягон столов ё ки ба ягон магазина барем, шаҳрнома қатишон гап занем, ҳамиёро барем ҳамонҷо дамонем, онҳо савдо кунанд, ба мо пул диҳанд. барои ба зиндагӣ тайёр шудан, барои оянда, барои муҳтоҷи ягон кас нашудан, барои пеши як кас гардани каҷ накардан, ҳамин хуб аст. одатан ҷомеа ба одамони дорои маъюбият бо эҳсоси ғаму дилсӯзӣ муносибат мекунанд. барои нишон додани он ки шахс бояд барои кори худ қадрдонӣ шавад, на барои имкониятҳои маҳдуд, 10 нафар мардони дорои маъюбият дар доираи лоиҳаи зикршуда ба курсҳои дуретгарӣ фаро гирифта шуданд. мавриди зикр аст ки бори аввал дар доираи лоиҳаи хурде иштирокчиёни он барои шахсони маъюбият дошта сохтани мебели махсусро омӯхтанд. ин ашёҳои гуногуни мебелӣ барои кӯдакон ва калонсолон дар барқарорсозӣ ва ба ҳаёти мустақилона мутобиқ шудан пас аз ҷароҳатҳои вазнин ё маъюбӣ кӯмак хоҳанд кард. саде кӯрако итиварида уста итивари гапода бошавад сакачия кӯдакон инҷа уста ши баъда самарбаз алкоме итибабур аҷа ховари ҳамаҷа кӯдаҳо ачи акибаки итивари каса намешабу акӯдаҳо неса асика Кӯлоб сеюмин шаҳри калонтарини Тоҷикистон буда, тибқи оморҳои расмӣ 3000 нафар ҳамчун маъюб ба қайд гирифта шудааст. ба андешаи устои дуретгар Азиз Аламуродов, ки муддати 2 моҳ ба иштирокчиёни лоиҳаи «Ман метавонам» сохтани мебелро таълим дод, агар дар шаҳри Кӯлоб ягон фабрикаи мебелбарорӣ сохта шавад, он метавонад даҳҳо нафарро бо ҷойкор таъмин намояд. шумо барои чӣ ҳамин бачаҳо ба ҳамин ҳунари дуретгария ёд дода истодаед? барои он ки бачаҳо ҳинар ёд гиранд, пагоҳ ай ҳисоби ҳамин ҳинаршон роҳи зиндагишон наёбанд, кор кунанд, маош гиранд. ҳар як ҳинарманд ки ҳар кадомира як ҳинари хича омӯзад, бо омӯзона бо хеле хуб мешавад, дастгирӣ мешавад тарафи соҳибкоро, тарафи ҳунармандо. бачаҳо ҳинар ёд мегиранд, кор мекунанд. мо метавонем ки ягон таёро қатимон бигирем, қатимон кор кунанд, маош гиранд барои зиндагишон. дар фарҷоми лоиҳаи «Ман метавонам», ки барои тавонмандсозии шахсони дорои маъюбият ва нафарони аз оилаҳои камбизоат равона шуда буд, намоиши натиҷаи кори иштирокчиёни лоиҳа дар ярмаркаи наврӯзӣ баргузор гардид. дар доираи ярмаркаи наврӯзӣ оид ба ҳунарҳои дастӣ, дар баробари иштирокчиёни лоиҳа дигар ҳунармандон низ маҳсулоти худро барои намояндагони сохторҳои давлатӣ, ташкилотҳои байналхалқӣ ва маҳаллӣ, журналистон ва дигар нафарони манфиатдор пешкаш карданд.